Салому алейкум. Ман Шоҳин Муродов айни ҳол дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамчун фудблогер, яъне повар фаъолият мекунам. Фаъолияти шумо дар Инстаграм чӣ гуна оғоз гардид? Яъне аввалин қадамҳо чӣ гуна буданд? Пештар шумо Инстаграмро чӣ гуна истифода мебурдед? Рости гап Инстаграм ман соли 2017 кушодам. Мисли ҳама ягон расм бо ҳамроҳи ҳамн дӯсто рафиқо мемондем. Гоҳ-гоҳ ягон ҷое ки мерафтем ҳаму рафтанона чӣ мекардем ва обуначиам умуман набуд, ҳамагӣ 30 чанд обуначӣ буд. Ва вақте ки соли 2024 рости гап ман вақте ки бисёр поварои машҳура, футблогерои машҳура дар ҳами Инстаграм тамошо мекардам, баъд ба хулосӣ омадам ки ҳамин ҳунара манам дорам, ҳамин ҳунари и тавсияра рости гап додарам дод ки масалан таам метавонӣ ранги ҳамино ҳамин Инстаграмда ҳам хел машҳур шавӣ, чунки ҳам чизе ки ҳамино метавонанд пухтаву ҳамин ҳунара тарам дорӣ. Хулас баъд ҳамин хел сарши соли 2024 сар кардем. То ҳозира 1 сол мешавад ки дорашкар давом дорем. Аввалин қадамҳое ки мисол шумо ба Инстаграм мондед, мисол аввалин наворҳо чӣ гуна буданд? Чӣ хеле сар кардед? Рости аввалин наворҳо дар Инстаграмам ҳаст. Аз ҳамин ош, пухтани ош сар кардем, чунки ҳамин ман ҳамин ба фикрам шахсии худам ҳис мекунам ки ҳама бисёртар ҳамин ош бамаззатар мепазам. Хоб аз ҳамин навори ош рости гап умуман тасаввурот дар бораи чӣ гуна сабт кардан, чӣ гуна ҳамин видеоро тайёр кардан, ки мақсад як хеле шавад ки фаҳмо буш. Ҳамин чизо умуман набуд. Ва вақте ки якум сар кардам, ҳамин як хеле салфеткамонак айко дар ҳамун салфеткамонак хеле дуруст чиқра кард. Дар аввал хе телефонам мемондам, дар пеш мемондам, сёмка мекардам. Хулас баъди сёмка кардан дар ҳамун дуруни телефон ҳамин дуромадам кофту ҳамин 1 дақиқа роликҳоро ҳамин наворҳоро кӯтоҳ кардан мешида. Баъд ҳамин намуд. ҳамин ҳар як наворе ки мегирем ҳамин 1 дақиқа ҷои дар кориш ҳамин гирифта ба ҳам пайваст кардем. Хулас баъд тавсияҳо бо як-ду рафиқову бародарое пайдо шудан, тавсия додан баъди тамошо кардани ҳамин навор ки метавонӣ хеле барномаҳое ҳаст дар ҳамин телефон ки ҳамин видеоро ба таври дурусттару мақсад фаҳмотар чӣ кунем. Хуласи калон ман дар ҳамин ягон ҷо тарзи мақсад монтаж кардан ё ки ягон ба навор гирифтан ягон курс ягон чӣ хондагӣ нестам. Фақат аз ҳамин пеши худам ва бо ҳамин аз ин видео ба ин видео камбудиҳоро ислоҳ карда сар кардем. Ва хулас ҳамин ворид шидан якум дар ҳамин хона пухтани ош ки дар ҳамин Инстаграм партофтем, намедонам 8000 ё ки 7000 тамошобин гирифт. Акун мақсад он вақт тамоман дигар буд. Мақсад хеле машҳур шудан, мақсад ягон дар Инстаграм то и ҷоизаҳо расидан набуду, лекин хай дар муддати 1 сол дорашкар. ҳаёти як нафар ҷавоне ки имрӯз дар байни ҷомеа дар фазои иҷтимоии мамлакат ҳамчун футблогер, ҳамчун як пешбарандаи сомонаи иҷтимоӣ ба пухтани хӯрокҳои миллӣ машҳур аст. Пештар чӣ гуна буд? Рости пештар як саргардонӣ ҳамгӣ мешавад, чунки баъд аз хатми донишгоҳ аз сабаб мисли ҳамин ҳама ҳамин бештар аз ҳамин ҷавонҳо ҳамин хел аст ҳамин тамом мекунанд, ҳамин завқ доранд ки ба ҳамин Русия сафар кунанд. Ман рости гап ҳамин завқ ки ба Русия сафар мекунам, тез пул кор мекунам, омада ягон мошин ягон хай ҳамин хел ҳамин ба ҳамин нияту орзуҳо буд. Лекин баъде ки рафтем рости гап баъд азоба дидему баъд дар оҷа мушкилиҳо пеш омад. Хулас 4 сол дар Федератсияи Русия хай меомадем, Тоҷикистон бо мерафтему. Ҳамин 4 сол аз соли 2018 то соли 2022 ман сафар кардам ба Русия, мерафтам дар муҳоҷират, аввал дар бозор грузчик кор кардем, баъдан бо дар тарабхонаҳо ба ҳайси ёрдамчии повар кор кардем. Хулас баъд дар охирон ҷои корӣ, яъне як сартарошхонаи хидмат кушодам. Аввал кор кардем, аввал ҳамчун сартарош хондам дар ҳамонҷа кор кардам, баъд як сартарошхонаи хидмат кушодам.
хулас ҳами хел буд ва баъдан соли 2022 сартарошхонаам фурӯхтему хистем ба тоҷикистон баргаштем. хоб то соли 2022 то вақте ки мақсад ман аз русия баргаштам то вақт аллакай ман як тиҷорати хурди хума доштам. дар муддати 4 сол мақсад таҷриба гирифтему кор кардему мақсад ҳами дар ҳами Москав кору фаъолият кардан айхид кардем ва ҳами сартарошхонаи хума кушодам ва бо оила яъне зану фарзандонам дар уҷа қатъим буд. вақте ки соли 2022 ҳами нооромиҳо дар ҳами федератсияи русия шуд ва омада соли 2022 моҳи сентябр аллакай боз мобилизатсия сар шуда як нооромӣ авҷ гирифт ва ман аз сабабе ки бо ҳамроҳи аҳли оилаам дар онҷа будам рости гап ва ояндаи ҳамин хидмаву фарзандому аҳли оилама дар ҳамонҷа дида натонистам. ояндама ҳамчун як ояндаи дурахшон натонистам дидаву хулас ҳамун сартарошхонара бар як маблағи кам дар як муддати 2-3 рӯз фурӯхтему ҳамроҳи оила баргаштем ба Тоҷикистон. яъне ки ҳама чӣ кору чизе ки буд дар як муддати 3-4 рӯз хулосамона бировардему фурӯхтему ҳамаша мондему чизе ки хай тонистем ҳамроҳмон гирифта хистем омадем ба ватан. ба кадом умедҳо мисол нақшаи дуюм чӣ буд баъде ки мисол аз Русия баргаштед ба ватан? нақшаи дуюм чӣ буд? чӣ кор кардан мехостед? рости гап ягон мақсад ёки нақшаи аниқ набуд. фақат ҳамиқа ки ман ҳами ҳунар дорум, ҳунари ҳами сартарошӣ ва ҳунари ошпазӣ. бале ҳунари ошпазӣ. мақсад ҳамин буд ки ман дар Тоҷикистоне мо ба ягонҷо сафар мекунам ва соли 2022 охири сол буд, моҳи декабр буд аллакай мо ба Тоҷикистон омадем ва моҳи соли 2023 аллакай ба Дубай, ба шаҳри Дубай, ба давлати Имороти Араб сафар кардем боз ба мақсади муҳоҷират кор кардан ва дар онҷа рости гап ҳамчун сартарош кор кардем, кор ёфтем, лекин аз уҷам баргаштан як-ду сабаб дошт. сабаби аввалаш ҳамин бисёр гарм, беҳад муҳити гарм бо ман ки тобистон дар онҷа будам мушкил буд. бале ва сабаби дуюмуш ҳамон қадар ба ҳамон умеду вай рафтем ки ҳамин қадар дар уҷа нисбат ба Русия даромад бисёртар мешавад, лекин баръакс ҳамон даромад лекин харҷ кардан зиёдтар ва боз ман ки аз зану фарзандо дурӣ зиндагӣ кардан аз падару модар аз зану фарзанд одат кардагӣ набудам ростӣ. хулас ҳамин хеле мушкил шуд ва соли 2023 боз аз онҷаам боз хеле ноумед гӯё баргаштем ба ватан баргаштем омадем ва баъд соли 2024 вақте ки аз Дубай баргаштам, ростига вақте аз Дубай баргаштам боз дар ҳамин шаҳри ваҳдати хумон ба ҳайси ҳамин ошпаз ба кор шурӯъ кардем. дар як чойхона ба кор шурӯъ кардем. кора мақсад давом додем бо ҳамон кори ошпазира ва соли 2023 ба тавсияи бародари хурди як бародар дорум, ба тавсияи ҳавай ман дар ҳамин Инстаграм навор кардан сар кардем ва ина то имрӯз дурашка давом додааст. фазои иҷтимоӣ мисол дохил шудан ба фазои иҷтимоӣ барои дар ҳаёти як ҷавон чӣ гуна таъсир расонд? чӣ таъсирҳо гузошт? хоб ростӣ баъди касби дар ҳамин Инстаграм блогерӣ фудблогерӣ пеша кардан аввалан ягон тағйирот набуд. рости гап ҳеҷ нияте набуд ки мо ҳами мақсад имина ҳами шахсан ҳами касби ошпазира дар ҳамин Инстаграм ҷиддӣ мегирем. ният буд ки ҳатман ягон ҳамин касби ошпазира пеш мебарем, ягон тарабхонаи худмон мекушому, лекин дар ҳамин Инстаграм қадар ҷиддӣ кор кардан ният надоштем. лекин вақте ки баҳор соли 2024 баҳор буд, дар ҳамин Инстаграм ҳамин навор ҳаст, ҳавлои ширу шакар мегӯянд, ҳамхали як навор кардем. ҳамон навор дар 2 рӯз 3 миллион тамошобин гирифт ва баъди ҳамин аллакай тамошобин ҳамин як навор ҳамагӣ 24 000 тамошобин дар ҳамин Инстаграми ман баъди як навор
обуначӣ шудан. Ростига баъд як мотиватсия мегӯянд ку баъд пайдо шуд. Баъд ҳамин як завқе пайдо шуд ки ҳамин корра пеш барем. Хулас баъди ҳамун навор, баъде ки ҳамун навор аллакай тамошо кардан дар Тоҷикистон тамошобинҳо зиёд шуд, манро бисёртар шинохтанд. Баъд тағйирот дар ҳаёти ман шид. Тағйироте агар мусбатша гирем, шинос шудан мақсад бо инсонҳои хуб, инсонҳое ки аллакай дар ягон кору дар ягон фаъолияташон пешрафтаанд, мақсад бо онҳо муваффақанд, бо онҳо шинос шудан. Хоб бо яке аз хубиёш барои ман ин ки бо ҳамин ширкатҳо, мақсад вақте бо як ширкат ҳамкорӣ мекунӣ, бо ҳамун мутахассиси асосии ҳамун ширкат вомехӯрӣ ва ҳамсӯҳбат мешӣ, бисёр таҷриба мегирӣ. Ман худ ки рости гап ҳамин дар соҳаи ҳамин тиҷоратам хондагиам, вақте дар Москва тиҷорати хурд доштам, ҳамин соҳаи тиҷоратам барои ман мақсад ҷолиб аст. Умуман тағйироти мусбаташ ҳамин ки бо ҳамин шахсони хуб, бо дӯстои нав пайдо мекунӣ, шахсони хуб ва дар бисёр ҷоҳо мешиносанд. Вақте мерӣ то ҳамун авқотпаза ки гуфта мешиносанд. Яке ҷиҳатҳои манфишам ҳаст рости гап. Ҷиҳатҳои манфиш ҳамин ки масалан бо инсонҳое пайдо мешаванд, рости гап инсонҳое пайдо мешаванд ки ҳамин намехоҳанд ҳамин корро, ҳамин пешравиву умуман ҳамин соҳае ки интихоб кардагӣ мехоҳанд ки дар ягон пастиву дар ягон фишор меоранд. Аку айни ҳол ҳамин як соле ки шидааст рости гап барои ман намедонам, ё ки шояд ман худам ҳамин фақат дар ҳама чиз ҳамин аввал мусбата мебинам ба ҳамин хотирае ки ҳамин ҷиҳатҳои манфӣ ҳамин чиза ҳозирашда ман оха надидестам. Барои ман ҳамаш мусбатае, шиносоӣ, ҳамкорӣ ва маҳбубияти мардумро ба даст овард. Бале, хусусан аз ҳама барои ман як чизи ҳама муҳимаш ҳамине ки вақте дар ҳамин таги наворо менависанд, вақте ягон чиз менависанд, шарҳ медиҳанд, ягон сухани бад нест. Ҳамаш фақат раҳмат, миннатдор, мо аз шумо хеле чизҳоро омӯхтем, ё ки раҳмат ба падару модар. Ин ҳаминош бовар кунед ба инсон як мотиватсия, як завқ метиҳад ки ҳамин кора ҳолиам ҷиддитар, ҳолиам нағзтар пеш барем. Шоҳин Муродов чӣ гуна маҳбубияти мардумро мисол ба даст овард? Чӣ гуна дар бовари мардум тез даромад? Ман рости гап бо касе ки вомехӯрам, агар мо тутра тамошо мекунем, ман савол метавонам ки ҳамин чӣ чизаш мақсад ба ти писанд омад. Хӯрокон бисёраш ҳамин ҷавобаш метиҳанд ки мақсад оддӣ будан. Ҳамун чизе ки ту мекунӣ мақсад воқееву оддӣ будан. Яъне ки чизе ки ҳаст ҳавая нишон медиҳӣ. Яъне дар ҳамун хона ҳамун чӣ шароите ҳаст, ҳамун шароита нишон медиҳам. Чӣ касе ки ҳастам ҳавая нишон медиҳам. Мақсад ягон аз худам ягон чи мақсад ягон бофтаву ҳамин хеле нишон медиҳам. Ҳамин чиз ман гумон мекунам ки дар дили мардум ё роҳ ёфтага. Яъне воқеияту чӣ хеле ки ҳаст ҳавая нишон. Ҳама чиз табиӣ, сохтакори қолабӣ. Бале, табиӣ. Дар мисол дар интихоби либос вақти омода кардани контентҳо мисол ки таъсиргузор шуд ки мисол шумо либосҳои ҷомаи тоқии мисол тоҷиконаро мепӯшед? Аввал рости гап ҳамин вақте ки хӯрокҳои миллӣ мепухтем, баъд мегӯм ки ҳамин додари ман, ҳамин бародарам вақте ки агар вақти холӣ дошта бошанд, наворои ман ба навор мегиранд ҳамин видеои мана, бисёр тавсияҳои хуб метиҳанд. Хай инсони хондагиву кор кардагиву мақсад гаштагӣ дидагианд, бисёр тавсияҳои хуб метиҳанд. Баъд ҳамин ба ман гуфт ки мақсад ҳамин чизҳои миллӣ ки мепазӣ, биё ҳамин образ, яъне ҳамин либосотам ҳамин чизҳои миллӣ кунем. Хоб ҳамин тавсияи бародарам буд ки бояд ҳатман тоқӣ дошта буд. Не ки рости гап ман вақте рафтам тоқӣ, ман намедонистам ки тоқии узбекӣ ҳасту тоқии тоҷикӣ. Ва ман як тоқие ки ҳамин дастсарам ҳамин мувофиқ омад, ҳамин гирифтам. Дар ҳамин як чанд наворам истифодааш бурдам. Баъд ҳамин гуфтанд ки ин тоқии ай узбеко аст, моли узбеко аст, барои чи тоҷикиву мақсад бегонапарастӣ мекунӣ. Ҳамин хеле чизҳорам шид. Баъд ба ҳамин хулоса омадем ки ҳам мақсад либос ва ҳам тоқӣ бояд тоҷикӣ бошад. Ва ҳамин баъд дигар дар ҳамон наворам хеле истифода бурдем. Тоқии тоҷикӣ, ҷомаи тоҷикӣ, яъне ки ҳамин тавсияи бародарам буд.
раванди кортон чӣ хеле сурат мегирад? дар баъзе ҳолат ҳозир гуфте бародаратон ёрдамтон мекунад. Дигар ҳолату чӣ хеле мешавад? хулос ҳамин вақте як навора карданӣ мешавем, ҳамин пеш аз ҳам идеяш аввал дар варақ мешинем менависем ва як сценария менависем ки ҳамин чӣ хел бояд сурат бигирад. Ҳамаша худам менависам, баъд мақсад чӣ маҳсулотҳо меравад бояшам менависам, бо хай рафта харид мекунем, миём. Умуман агар дар умум гирем, ҳамаи ҳамин корора худам. Мақсад худам ина чӣ хеле ки дидед алов мекунем, дегдам мемонем, хӯрока ҳамаша ва ба навор гирифтан агар бародарам бекор бошанд, вақте ягон рӯзи чизи дошта истироҳатӣ дошта бошанд, ба навор мегиранд. Бале, надошта бошанд, мақсад ҳамин штатива мемонем, ана худам торӣ мекунем, худам ба навор мегирам. Хулас дар ҳамин кори ман ҳаму даромадабараварам гуфтам ку ба навор гиранда, мақсад продюсер, режиссёр, иҷрокунанда ҳамаш худам. Бале, ҳамаш худам. интихоби мисол ҳамн омода кардани таомҳо чӣ гуна сурат мегирад? Мисол интихоби хӯроки баъдӣ чӣ гуна мешавад? Мисол фикри тамошобинон ба инобат гирифта мешавад ё ки ягон тартиби муайян доред? мо бале як хеле як нависонда мақсад менависем. Бале, як тартиб додагием ки мо бояд хӯрокҳои якум, хӯрокҳои дуюм, ана мақсад десерт ва тоҷики шириниҳо ва нӯшокиҳо, яъне ки 4 рубрика дорем. Ҳаминора дар як моҳ тақсим мекунем. Масалан дар як моҳ аз 13 то 15 навор мо мекунем. Аз ҳамин 13-15 навор масалан 8таш хӯроки дуюм бояд бошад, масалан 3таш бояд хӯроки якум бошад, 2та 3таш шириниҳо бошад. Ҳамин хел тақсим кардагием ва як баъза идея мегӯям, як ҷое дорем ки ҳамин вақте ина масалан бисёртар идеяҳо ҳамин вақтҳои охир ҳамин хемия ки вақте як ҷо сафар мекунам, ҳамин ягон чиза мебинам. Ина ба наздикӣ ман ба Хуҷанд сафар доштам, дар ҳамунҷа вақте дар меҳмонхона меистодем, саҳар вақти наҳорида омадам, ҳамин ширбиринҷе ки мо тайёр мекунем, ана ва ё умуман ба як тарзи дигар ҳамина тайёр кардем. Масалан ҳамин барои ман як идея шуд ки ҳамина ман дар худам гирему оянда як навор карда партон. Ҳамина мо нависондем ва ҳамин хел дар ҳамун баъза идеямон чӣ идея ки дар сармон меояд дар ҳамунҷа менависем ва баъд аз рӯи ҳамун тартибе ки мо дорем, мисол дар ҳамин як моҳ 15 навор хӯроки якуму дуюму мақсад хӯришу нӯшокиҳову шириниҳо ва ба ҳамин тақсим мекунем. Мисол имрӯз бояд нишаст навор гирем, паго ё ки пасфардо ва боз мешавад вақте ки ба ягон саҳро ба ягон манзарао сафар мекунем барои навор гирифтан, мо кӯшиш мекунем ки ба як рафтан дар 2 манзара 2 навор гирем, барое ки дар уҷа вақт бисёртар сарф мешавад. Вақте мери бо намешавад ки мисол имрӯз бо пага боравӣ, барои ҳамин дар ҳамин мегӯям ки ба як тир чанд фохтак задан, мо ҳамин яке рафте кӯшиш мекунем ки 2 навор бо мешавад то рӯзе ки то 3 наворам кардагием дар ҳамин саҳро ба як рафтан, дар як рафтан бо бега бармегардем меоем. баъд ҳамн ба тартибе ки дорем ҳамн хел наворро дар инстаграму дар дигар шабакаҳо гузоштан мегирем. аз мисол ҳолати ҳозирае ки мисол зиндагӣ ҳолати шумо қарор дорад, аз қолаби пешинае ки мисол дар муҳоҷират будем, дураи ватан будем, ин қолаб хубтару беҳтар аст ё чӣ тафовут аст байни муҳоҷират ва фаъолияти ҳозираи шумо мисол дар ватан, дар доираи якумш ки барои ман беҳад қулай, барои ман чизе ки ман мехостам аст, ман вақти ман озод аст. Масалан ман ягон вақти муайяни корӣ надорам ки масалан соати 8 биём ба кор то соати 6 бега ки 5 бега баъд аз кор бурам. ҳамин чиз ман вақте дар муҳоҷират будам ҳамин хел буд. Масалан вақте сартарош будам соати 10 саҳар ман бояд дар ҷои кор мешидам ва то соати 10 бега ба ман аз кор бояд 12 соат, яъне ки ман дар ҳамин дуруни сартарошхона ин хоҳӣ нахоҳем корам ҳамин хел буд. Яке аз тағйироти ҳамин муҳимаш ҳаминае ки мана масалан ҳамин вақтам озод аст. Масалан ман метавонам ки паго нақша кашам ки ин ҳамин наворро мекунам. Агар рафтаву нашид ҳамин нақшаи ман, масалан буд дар сари ман ягон коригари калон ягон кас нест ки гоя ки не ҳатман корро мекунем. Бале, якум тағйироташ ҳамин ва дуюм тағйироташ ҳамин ин ки масалан хӯрокпазӣ ҳамин як
аввал дар ман хобби мегӯянд ки як шуғли дӯстдошта бале ва оста оста ҳамин чиз барои ман як касби дӯстдошта шуда истодааст ва яъне ки ду чиза ҳам вақти холигӣ ва ҳам касби дӯстдошта мақсад ҳар душ якҷо шуда ҳамин барои ман як фазо як режим мегӯям ки як режими беҳад барои ман ҳозир писанд аст ва худоро шукр рафта ҳозир аста бале хубиш ҳамин аҳамияти ҳамин мисол блогерону мисол ҳамин контентҳо дар сомонаҳои иҷтимоӣ яъне таъсириш ба мардум чӣ хел аст чӣ аҳамият дорад рости гап ман аввали ҳамин вақте дар ҳамин инстаграм кора сар кардам 300 нафар зиёда ҳамин блогерони ҳамин тоҷикда обуначӣ шуда будам ва ёрам тамошо мекардам ва оста оста ман ба ҳамин хулоса омадам вақте медидам ки ҳамин чиз вақти зиёди мана мегирад мақсад ман тамошо мекунам ҳамин чизое ки умуман ба ман лозим нест ба ман умуман ҳамин чиз дар кор нест дар фоидаовар нест ман тамошо мекунам ва ман оҳиста оҳиста ҳоли то 60та кам кардам ман обуна шудагим ҳамун нафарро ман то 60тара кам кардам ба чӣ хотир яъне ки ҳамун чизе ки ҳаваё мекардам контенте ки мекардам ягон фоида надошт шахсан барои ман фикр карда баромадам ки аз тамошои ман ягон фоида намегирам ва ҳамин ҳозир ҳамин ассотсиатсияи блогероам як кори хуба пешбинӣ кардагианд ки ба ҳамин шахсое ки мақсад ягон контенте ягон видеое ки ба ҳамин мардум ягон фоида баръакс зарар дорад ягон дашному ҳақорату ягон видеои ҳамин бемаъне мекунанд ҳамин чизоро ба ихтиёри ҳамин вай супордагида мақомото супордагия ки бо дар ҳамин вақти ҷоиза супорирам муроҷиат кард кушода муроҷиат кард ба ҳамин мақомот ки ҳамин чизоро мо тоқа наметавонем пеши раҳша гирему мақсад дар якҷоягии шумо ҳам пеши раҳи ҳамина гиред ва таъсираш ҳамине ки хай масалан ҳамин видеои ман хубиш вақте ман ҳамин ҷоизаро додан ҳама чиша ба назар гирифтанда вақте ки ҳамин видеои ман чӣ фоида меёрад якум фоидааш ҳамин буд вақте ман кӯдако қатъинавор мегирам кӯдако масалан ягон чи мепазам баъд дар охири видео ба кӯдако туҳфа мекунам кӯдако мехӯранд якумаш ина ба назар гирифтан ки масалан як фоидае ҳаст ба мардум як намуна мешавад ки мақсад ба меҳру мақсад як аҳамият ба кӯдако шавад дуюм ин ки вақте ман бо фарзандам бо бачаму бо ҷияном навор мегирам ягон суханои нағз вақте падарҷон мега ман бачаҷон мегӯм ва ягон сухани хуб мега ба мардум таъсир мерасад ки яъне ки ҳамин як тарбияи хуб додааст фарзандша ҳаминам як намуна мешавад ва фоидаи сеюмаш аз чизи ман ҳамин ки ба назар гирифтан ки мақсад як тарзи ягон хӯрока тарзи тайёр кардан ягон хӯроки нав ба мардум нишон медиҳам ва дар умум агар бигирем ҳамин инстаграму ҳамин блогерӣ дар ҳамин тоҷикистон аллакай дар як сатҳе рафтестае ки мардум ҳамеша фаҳмидастанд ки на танҳо ба як гапи бад ба як видеои бемаъне мешавад машҳур шуда гарчанде ки ин дар ҳамин тоҷикистон ҳамин хел шида буд ки ҳатман бояд ягон девонагӣ ягон видеои бад кунӣ баъд машҳур шавӣ ана ҳозир ҳамин чиза ҳамин қолаба шикастаистиянд дар сари мардум ки инсон метавонад ба мақсад ба як кори хуб ба як насиҳат кардан ба забони англисиро омӯхтан ба як хӯрокпазиро омӯхтан машҳур шаванд яъне фикр мекунам сол аз сол дар ҳамин тоҷикистон таъсири ҳамин блогерӣ ба ҷамъият мақсад як таъсири мусбат шуда истода як фоида оварда истодааст ва мо ҳам кӯшиш мекунем ки ба воситаи ҳамин видеомон ба воситаи блогмон ягон фоидае биёриму залалмон нарасад дар бораи ҷоизасупорӣ гап мезанем мисол иштирок дар давоми як сол мисол дастовар шумо ҳаме гунаҳе шуд ки шуморо дар беҳтарин блогери сол пешниҳод кардан номнавис будед гирифтани ҷоиза чӣ гуна сурат гирифт иштироки шумо баҳогузории мухлисон бале рости гап ин дуюмин соли ҷоизасупорӣ яъне ин дуюмин чорабинӣ буд аз ҷониби ассотсиатсияи блогерони тоҷик ташкил кардан ки аз ҳар як равия мақсад дар соҳаи фудблогерӣ дар соҳаи панду насиҳат дар соҳаи бюти ҳамаи ҳамино ҳамун беҳтаринош бояд як нафар интихоб шавад ки дар ҳамин тӯли ҳамин як сол ба воситаи ҳамин видеош ба воситаи ҳамин блогш ба мардум фоида расонда машҳур шуда ҳама тарафа ба назар гирифтан
хулоса рӯзи ҳаму пеш аз ҳаму ҷоизасупорӣ вақте моро номнавис кардан ба мо як силка рӯй кардан ки ҳамин чизи шумо силкаи шумо метавонед ба ҳаму обуначиётон мақсад гӯед ки даромада ба шумо овоз диҳанд. Ин якум даври овозтиӣ буд ки мардум ҳамун тамошобино интихоб мекарданд. Бале, ба воситаи овоздиҳӣ паёмак соли гузашта паёмак буд. Хулас мо хел ба ҳамун тамошобиномон пешниҳод кардем ки масалан ина ҳамин чизи мо даромада дар мо овоз диҳед. Агар шумо моро арзанда мешуморед даромада овоз диҳед. Хулас аз рӯи овоздиҳӣ сета сегонаи беҳтарина интихоб мекунанд. Баъд рӯзи ҳамун ҷоизасупорӣ боз сегонаи беҳтарина вақте худшон интихоб мекунанд, боз дар ҳамин соҳа масалан дар соҳаи футблогерӣ як шахсе ки пухтупаза соҳаи блогинга нағз мефаҳмад мутахассиси беҳтарина бо аз мобайни ҳамун се нафар ки беҳтарин шудаганд бо аз мобайни ҳавоё бояд яксола кори ҳавоиро таҳлил карда бо беҳтаринша интихоб кунад. Хулас рӯзи ҳамун ҷоизасупорӣ ман ҳатто намедонистам ки ман дар ҳамин сегона ҳастам ё не, барое ки ягон кас намедонист то ҳамун рӯза. Фақат ҳамин қадр даъватнома рӯй карда буданд ки шумо метавонед ҳамин рӯз омада иштирок кунед. Мо ҳамун рӯзи ҷоизасупорӣ рафтем иштирок кардем. Рости гап аввал дар сегона номона хондам. Ин барои ман рости гап ҳаминаш як фахр буд ки дар тӯли як сол ки як соли пурраам нашуда аллакай дар ҳамин соҳаи блогерӣ ҷоизаи беҳтарин блогери сол дар ҳамин Тоҷикистон соҳаи ҳамин блогерида ҳамин ҷоизаи блогери сол барои блогер ин олитарин ҷоиза олитарин дараҷа аст. Бале. Хулас вақте биромадем бегаҳ рӯзи ҷоизасупорӣ буд. Саҳар мана даъват кардан аз ҳамун ассотсиатсия занг задан гуфтанд ки мо як меҳмон дорем. Айтим як блогери қазоқ мақсад як меҳмони фахрие мо даъват кардагием. Шумо метавонед омада барои ҳаво як қуртои хӯроки миллӣ тайёр кунед. Қуртои карда будем яке омад. Биромад вақте гап зад гуфт ки аз ин байни се кас аллакай якташ мана имрӯз хӯрок кард, ман хӯрок ина чашидам, хӯрокш беҳтарин буд. Хулас гап зад ҳамин хел ва бо хон кушод ҳамун мактуба кушод хон номи ман. Рости гап ин барои ман як чӣ хел гӯм як ҳолате буд ки ҳаяҷонангез. умуман рости гап ман умуман интизор набудам ки ман дар тӯли як сол ман метавонам ки мақсад дар ҳамин соҳаи худам ҳамин беҳтарин ҳамин ҷоизаро ба даст биёрам ва баъди вақти ҷоизаро ба даст овардан ҳатто бо ман вақти баъди ҷоизаро ба даст овардан ман умед надоштам ки масалан ин қадар нафаро барои ҷоиза яъне баъди ҳамин ҷоизаро гирифтан ман рости гап бо як чизи ғайриоддиш ғайричашнок барои ман ин буд ки ин қадар нафарое ки ман намешиносам ҳамаи ва ё ба ҳамин хирсандӣ ман шарик мешавам. Рости гап ҳамин қадар табрикот зиёд шида, ҳамин қадар занг задан дар ҳамун историҳошон дар инстаграм мана мақсад қайд кардан табрик кардан. Баъд ман рости гап бо ба ҳамин хулоса омадам ки ҳамин кори ман яъне ҳамин кори ман қадр мешидааст, ҳамин кори ман ягон фоидае ба ҳамин мардум меоварда ва боз ба ҳамин хулоса омадем ки ҷиддитар ҳолиам ҳамин кора бозам ҷиддитар бозам сол аз сол аз видео ба видео рӯз аз рӯз ҳамин камбудиёро бозам ҷиддитар ислоҳ кунем ва бозам як видеонавору контенти бо хубтар ба мардум пешниҳод кунем. Баъди гирифтани ҷоиза мисол чӣ тағйирот шуд дар раи шумо? Баъди гирифтани ҷоиза рости гап ман ҳис кардам ки бозам бисёртар инсоно шояд мана мешинохтану қадар аҳамият намедодам. Вақте баъди ҷоизаро гирифтам бозам муносибатшон нисбати ман рости гап дигар шуд. Ман аз чӣ ҳис кардам аз ин ки ба бисёри чорабиниҳо ба бисёри кушодашавии ягон тарабхонаҳо ягон ҷойҳои нав ба ягон чорабиниҳои мақсад байналмилалӣ мешавад аз дигар хориҷиҳо меҳмон меояд ба ҳамин чорабиниҳо бисёртар мана даъват мекунанд дигар бисёртар мерам ва бо бисёртар ширкатҳову мақсад ҳамин ширкатҳои хориҷиву дохилӣ бо бисёртар муроҷиат мекунанд барои ҳамкорӣ гарчанде ки ман рости гап саросеме нестем имсол мехоҳам камтар ба ҳамкориву мақсад ба таблиғоти дигар чизо машғул шавам бештар барои
омӯхтани ҳамин касби ошпазӣ аввал ва дуюмаш барои ҳамин касби ҳамин блогерӣ аллакай як касб ки шудааст, ҳамина ман ҷиддитар омӯхтам. Ин сол мақсад пурра ба ҳамин самт аст ки фақат аз паси худомӯзию, яъне ки пеш бурдани ҳамин касб. гарчанде ки рости гап муроҷиатҳо бисёр аст барои ҳамкорӣ, қариб ки 80% ҳамин ҳамкориҳоро ҳозир рад карда истоданд. ба мисол ба ҷавоное ки дар блогинг ворид шудани ҳастанд, ба ё чӣ тавсия метиҳед? Бисёриш мисол чӣ хел бигӯм, як шӯр дар дилшон ҳаста ки дар байни мардум маҳбубият пайдо кунем, машҳур шавем. Баъзеаш пайравӣ мекунанд ба блогерое ки мисол ба гапҳои фач, ба гапҳои қабеҳ меброяд, прикол мекунад, як гапи нохуб мегӯяд ки мебинад маҳбуб шуда байни ҳама. Маҳбубият нест вай, просто як муваққатан машҳур шиданай. Фарқ надорад ба вай ки мисол ба ҷанбаи манфӣ ё мусбат машҳур мешавам, ин давай машҳур шиданай. Ба вай шумо чӣ тавсия доданд ин нафаре ки мехоҳанд блогер шаванд дар оянда? хуб, рости гап, акӯ ман дар ҳамин соҳаи блогерӣ аллақадар таҷрибаи калон надорам. Ҳамагӣ 1 сол аст ки ман таҷриба дорам, не ки дар ҳамин тӯли 1 сол бисёр чизҳоро фаҳмидем. Ва тавсияи аз ҳама муҳим ҳамин ки вақте ки дар ҳамин инстаграм мехоҳӣ машҳур шавӣ, дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ё ин ки мехоҳӣ ки ягон касби блогериро пеш барӣ, ин аллакай як касб шудааст, масалан ягон шуғл нест. Барое ки ҳамин чӣ хеле ки як касби духтурӣ мери аз саҳар то бегаҳ вақта мегираву кор мекунӣ, аллакай ҳамин блогериам ҳамин хел дига ҳамин хел вақта мегирад. Масалан барои як навор кардан, масалан ман як рӯз то бегаҳ кор мекунам, меҳнат мекунам, баъд як навор мешавад. Яъне ки аллакай як касб шудааст ҳамин шуғли блогерӣ, касб блогерӣ. Ва тавсияи асосӣ ҳамин ки аввал дар ягон соҳа, яъне ки бе ҳичи блогер шудан намешавад. Мақсад агар бояд масалан касби поварӣ, масалан аз худам агар гирам, ман ҳамин касби пухтупаза дорам, ба воситаи ҳамин касб блогер шуда ман ҳамин чиза нишон медиҳам, мардум ҳамин чиза қабул мекунанд. Масалан аввал тавсия ҳамин ки аввал дар ягон чиза интихоб кунанд, ягон касба, ягон самта интихоб кунанд, дар ҳамун самт профессионал, яъне як мутахассис шаванд. Ана баъд ҳамун чизи омӯхтагии худшона баъд ба воситаи инстаграм баъд ба оммаи мардум пешниҳод кунанд. Ана дар ин ҳолат мақсад мардум вай як шахси ҷиддӣ, як шахсе ки мақсад бо вай ба ягон мусоҳиба, ба ягон чорабиниё даъват карда суҳбат кардан мақсад шарм намедоранд, барое ки ягон таърихи бад надорад. ҳамин чиз беҳад муҳим айда дар ҳамин инстаграм ки мисол ҳозир масалан агар ман ина мисол аз худам, ман ҳозир навор мекунам ва мардум нишон метиҳам, ягон наворҳои ҳатто дар дохили ҳамин наворҳои пухтупаз кӯшиш мекунам ягон чизи тарбиявиро дохил кунам, ҳамин навор бо кӯдако ва ҳамин чизо. Агар ман ҳамин чизоро пешниҳод кунам, гузаштаи ман, соли гузашта агар ман дар ҳамин инстаграм ба ягон навори бад, ба ягон суханҳои қабеҳ агар машҳур шуда бошам, ҳамин хел наворҳо дошта бошам, мана ҳеҷ вақт ягон ширкати хориҷӣ, ягон ширкатҳои дохилӣ, ягон корхонаву идораҳо ба ягон ҷамъомаду конференсияу ягон намоишгоҳ ҳеҷ вақт мана даъват намекунанд. Мегӯянд ки ин ҳамун инсоне аст ки ҳамин хел як таърихи бад дорад. Барои ҳамин кӯшиш кардан дар кор ки аввал мутахассис шидан дар кор, дар ягон соҳа ягон инсоне шидан дар кор ки туро аввал қадр кунанд, баъд ҳамун чиза ба воситаи ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ дар мардум паҳн кардан дар кор. Ана дар ин ҳолат мақсад як шахсе мешӣ ки туро ҷиддӣ қабул мекунанд. Тавсия ҳамин, ҳамин тавсияи асосӣ ҳамин, яъне ки интихоби касб мисол дар оянда ки будан пештар дар даврони ҷавонию наврасӣ шумо худро ҳамчун ки дидан мехостед? Рости гап, вақте ки дар донишгоҳ мехондам, ман худам вақте дар мактаби миёна мехондам, ҳамин падару модарам ва ман худам як ҳуқуқшинос, адвокат гуфтем тамом. Мо дар ҳамин соҳа ҳатто тиёр мешудам, мерафтам дарсҳои иловагӣ мехондам ки ҳамин соҳаи чида мутахассис. Лекин мутаассифона нашид ҳамин чиз. Ман аз сабаби маблағ, рости гап вақте тамом кардем, аз сабабе ки хай шароит набуд, бале шароит набуд ки мо ба ҳамон чи бале дохил шавам ба тариқи шартномавӣ. Хулас баъд ман дар донишгоҳ ба омӯхтани забони англисӣ, яъне тарҷумони забони англисӣ вай кардам. Бале
тарҷумони забони англисӣ 4 сол дар вақт донишкада воз донишгоҳ шудагааст, донишкадаи забонҳои Тоҷикистон ба номи Соти Муллозода ҳамҷоро хатм кардагим. мисол ҳама ҷои ҷолибиятш ин аст ки мисол Шоҳин Муродов барои блогерӣ аз муҳоҷират даст кашид. Яъне даромади молиявие ки мисол аз сабаби самти блогерӣ ба даст меоред, мисол қонеъкунанда аст ки шумо ба муҳоҷират наравед. Ростӣ албатта даромад дорад ҳамин соҳаи блогерӣ, ки ҳама вақт не, яъне ки ҳамин якчанд моҳи охир шудааст ки аллакай даромад ҳаст, лекин ман ҳамин даромаде ки аз ҳамин ҳисоби блог ҳаст, аз ҳисоби инстаграм ҳаст, аз ҳисоби блогерӣ, ман бо пурра дар ҳамин чӣ истифодаш будастам, дар ҳамин инстаграм, яъне ки ҳамон масрафҳое ки дар ҳамон наворо мешавад, дар ҳавоё истифодаш буда истодам. Албатта мақсади маблағ ба даст овардан ҳаст, яъне ки соҳаи блогерӣ хел аст ки масалан имоҳ ёки имсол меҳнат кардестӣ, ту кам ба даст овардӣ, лекин як чизе аст ки рӯз аз рӯз вақте меҳнат кардан гирифтӣ, ҳамун даромад зиёд шудан мегирад. ҳамин чиза ман вақте ҳис кардам, ман метавонам оз бигӯям ки мешавад, масалан оянда ман аллакай як ним соли дига меҳнат кунам, ман метавонам ки дига ҳамун даромаде ки дар муҳоҷират ба даст овардам, ҳавоя пурра ба даст биёрам. айни ҳол рости гап, айни ҳол мақсад даромаде ки ман оилаву зиндагима пеш барам аз ҳисоби инстаграм нест. И даромаде ки меёра, ман бо пурра дар ҳамун барои пеш бурдани барои беҳтар кардани контент сарфш кардистам ва даромади оилавӣ хай худоро шукр аз дигар ҳисобо аст, ки бо дигар тарафҳам кам кору фаъолиятро дорем. Дар ахир ака чӣ ҷое буд ки мисол шумо интизор дошта ки мо мепурсем то не ки напурсем, чӣ нагуфтанӣ доред дар диле нихтони худшон? Рости гап ман ҳамин чизе ки шумо пурсиде ки тавсия, яъне ки чӣ тавсия, ман ҳамин дар ҷое ки ягон чиз мана пурсанд, ман фақат ҳамин мегӯям, ман худам 3 фарзанд дорам, ҳамин тарбияи фарзандо оянда кӣ шиданашон барои ман беҳад муҳим аст, бениҳоят барои ман бениҳоят ояндаи фарзандон ки муҳиманд. Ман ҳам мехоҳам ки ман дар ҳамин фарзандои худам, ояндаи ҳамин фарзандои худам, яъне ояндаи ҳамин кӯдакову ҳамин ҷавонони Тоҷикистонро мебинам, да ман ҳамин хел мебинам. Барои ҳамин мехоҳам ки ҳамин ояндаи ҳамин кӯдако аз ҳамин фарзандои худам гирифта ба ҳамин дигар ҷавоно ягон таъсире расонам, да ба воситаи ҳамин блог. Вақте ки аллакай ман ягон кас гӯш мекунад, вақте ки дар инстаграм ягон кас мебинад, ман ҳамин кӯшиш мекунам ки ягон таъсире расонам. Ба ҳамин хотир вақте ҳамин чизе ки агар шумо намепурсидед, ман худам ҳамин чиза мегуфтам, ҳамин буд ки ҳеҷ вақт ҳамин ҷавоно кӯшиш накунанд ки мо дар ҳамин инстаграм мақсад мо бояд машҳур шавем, мо бояд блогер шавем, барое ки ҳамин фазои иҷтимоӣ як фазое аст ки ҳамин андакак нодуруст истифодаш бар, мақсад ҳам дар асаби инсон, ҳам дар психикаи инсон, ҳам дар ҳаёти инсон, ҳам дар кӣ будан, дар шахсияти ҳамин инсон беҳад таъсири бад мерасонад. Барои ҳамин ҳеҷ вақт бояд саросима нашуд, бояд аввал ягон касб, ягон соҳаеро интихоб кард ки ба воситаи ҳамон соҳаи интихоб кардагӣ ту битавонӣ ки ба мардум ягон фоида расонӣ. Баъд инстаграм ҳамин чизои ҳамин социални, яъне ҳамин фазои иҷтимоӣ, сомонаҳои иҷтимоӣ як инструменте ҳаст ки ба воситаи ин ту ҳамон фоидае ки метавонӣ ба мардум расонӣ, мақсад агар бе ин ту битавонӣ ба 10 нафар фоида расонӣ, ба воситаи инстаграм ту метавонӣ ба 1000 нафар, ба миллион нафар ҳамон фоида чизе ки мехоҳӣ расонӣ. Барои ҳамин манам мехоҳам оянда ҳам хеле нақшҳо аст ки ба воситаи ҳамин чиз, ҳамин инстаграм ба ҳамин мардум на танҳо як пухтани хӯрок, чӣ гуна пухтан, чӣ маҳсулотҳо меравад, на танҳо ин. Мехоҳам дар оянда ба воситаи ҳамин блогам ба мардум тарзи дуруст истифода бурдани ҳамин маҳсулотҳо, ҳамин хӯрокҳо ва аз ҳама муҳимаш ҳозир ҳамин барои кӯдако. Ман рости гап оянда ҳамин хел як чизи дигар напурсидем, нақшҳои оянда, ҳамин яке аз нақшҳои ояндам ҳаминае ки барои ҳамин кӯдако як дар ҳамин дохили контентам бо як контенти хурди дигар созам барои ҳамин кӯдако, чӣ гуна
додани ҳамин кӯдакҳо хӯрок барое ки истеъмоли хӯроки дуруст ба барои ба кӯдакон. Ман ҳатто бо ЮНИСЕФ бо як шохаи созмони милали муттаҳид ки дар Тоҷикистон аст ман даъват кардам дар ҳамин соҳа барои дар ҳамин мавзӯъ ман розӣ шудам ба оё ҳамкорӣ кардан. Гарчанде ки вай ягон маблағ чиам надорад ки барои сум кор кардан барои пул кор кардан не барои ҳамин фоида ба кӯдакҳо. Хулоси калон хулоси гапом ҳамин ки мехоҳам ба мардум тарзи ба ҳамин кӯдакҳо да чӣ хеле ки худам кӯдак дорам медонам ки барои ҳама ҳамин чиз муҳим аст. Ояндаи ҳамин кӯдак ояндаи кӯдак аз ҳамин хӯрокам беҳад муҳим аст. Ҳозир ҳамин чизҳои химиявӣ хӯрокҳое ки химия аст беҳад зиёд аст. Масалан ин магазин аз ин мағозаҳо мери барои кӯдак ягон чӣ мегӣ биёрам ҳатман ягон ширинӣ ягон чизе биёрӣ ки пурра аз ҳамин химикатҳо иборат аст. Барои ҳамин дар оянда мехоҳам ба ҳамин мардум тарзи дуруст хӯрок додан ба ҳамин кӯдакҳо ки ояндаи кӯдакҳо таъсир мерасонад. Ҳамин чизам ба роҳ мондагием иншоалло ки мекунем. Дастгирии шаҳрвандони хориҷӣ мисол чӣ гуна аст? Мисол вақте дастори сонамӣ ё дар комментария шаҳрвандони хориҷӣ таваҷҷӯҳу дастгиришон нисбат ба хӯрокҳои миллӣ наворои мана аз рӯи ҳамин статистика Instagram қариб 40%, қариб 50% аз Тоҷикистон берун тамошо мекунанд. Аз Ӯзбекистон, Қазоқистон, Озарбойҷон, Русия, Қирғизистон, ҳатто аз Армения ҳам тамошо мекарданд. Хулас ҳамо ман дар таи наворум ба забони русиям аввал пурра ба русӣ бозе ҳам тоҷикӣ ҳам русӣ ҳамо маҳсулотое ки истифода мебарем ҳаваям менависем. Ростигап ҳамаш раҳмат мегӯям. Ман то ҳол на аз ҳамин дар баъзе наворум аз ҳамин тоҷикҳо шнидагим охи навистагиам ягон сухани қабеҳ, лекин 99% чи аз хориҷӣ бошад чи аз дохилӣ ҳамин раҳмат менависанд. Ҳатто дар ҳамон таги ҳамон шапка профил мегӯянд дар Instagram дар ҳамонҷо ман якум сархатиша навистагием ки хӯрокҳо яъне ки хӯрокҳои болаззат аз Тоҷикистони кӯҳӣ ва парчами Тоҷикистон мондагиам. Ва инам рости гап барои ман як фахр аст ки вақте ки дар як моҳ аз рӯи статистика зиёда аз 13-14 миллион мақсад тамошобино тамошо мекунанд, қариб ним зиёди ҳамино медроянд ворид мешаванд мебинанд ҳамин чиза. Ина барои ман як фахр аст як муаррифӣ кардани давлати миллат аст.